ҳар сол сани 31 май бо ташаббуси Созмони умумии ҷаҳонии тандурустӣ ҳамчун рӯзи умумии ҷаҳонии мубориза бар зидди тамокукашӣ таҷлил мегардад. Ҳадафи ин рӯз баландбардоштани маърифати аҳолӣ оид ба зарари тамоку ва пешгирии бемориҳое мебошад, ки аз он сар мезананд. имрӯз мо ба таърихи пайдоиши тамоку, зарари он ба саломатии омори ҷаҳонӣ ва роҳҳои муосири мубориза бар зидди тамокукашӣ назар меафканем. тамоку чанд аз пеш дар қораи амрико истифода мешуд. баъд аз кашфи амрико аз ҷониби христофор колумб тамоку ба аврупо ва баъдан ба дигар минтақаҳои ҷаҳон паҳн гардид. тибқи маълумоти Созмони умумии ҷаҳонии тандурустӣ, ҳар сол зиёда аз 8 миллион нафар дар ҷаҳон аз оқибатҳои истифодаи тамоку ҷони худро аз даст медиҳанд. аз ин шумора зиёда аз 7 миллион нафар худи тамокукашон мебошанд. 1 миллион нафарашон одамоне ҳастанд, ки дуди тамокуи дигаронро нафас кашиданд. инчунин тақрибан нисфи тамокукашони доимӣ аз бемориҳои вобаста ба тамоку мефафтанд. аксари тамокукашон кашидани сигарро аз синни наврасӣ оғоз мекунанд. мутахассисон таъкид менамоянд, ки сигор на танҳо ба шуш, балки ба тамоми узвҳои инсон таъсири манфӣ мерасонад. ҳамзамон тамоку ба саломатии занони ҳомила ва кӯдакон низ хатари ҷиддӣ дорад. кӯдаконе ки дар муҳити пур аз дуди сигор ба воя мерасанд, бештар ба бемориҳои роҳи нафас гирифтор мешаванд. имрӯз тамокукашӣ ҳамчун яке аз омилҳои асосии маргҳои пешгиришаванда дар ҷаҳон эътироф шудааст. салом бинандаҳои азизу арҷманди телевизиони вилояти суд ва ҳаводорони ток-шоуи табиби оилавии ман. бо шумо дар студия Насими Абдуллозода ҳастам ва чӣ хеле ки огоҳӣ пайдо кардед, мавзӯе ки имрӯз мо бо мутахассисон матраҳ менамоем, ин пешгирии тамокукашӣ ва умуман аз даст додани ҳамин одати инсонӣ ба шумор меравад. аз ин хотир бо мо бошед. пеш аз ҳама мо меҳмононро ба студия хайрамақдам мехонем ва чӣ хеле ки гуфтем, имрӯз мо дар бораи яке аз масъалаҳои муҳими тандурустӣ ва ҷомеа, ин мубориза бар зидди тамокукашӣ суҳбат мекунем ва пеш аз ҳама мехостем ки бобати омор дар ҷумҳурии Тоҷикистон ё ки дар вилояти Суғ бифаҳмем ва камтар дигар маълумот дар бораи зарари тамоку. ба фикрам ин чизро мо борҳа дар телевизион, радио, матбуоти чопӣ ва шабакаҳои иҷтимоӣ пахш мекунем, пешниҳод мекунем маълумотҳоро, лекин ба фикрам боз нафароне ҳастанд, ки ин маълумотҳоро нашуниданд ё ин ки ҷиддӣ ба он назар накарданд. марҳамат, тамокукашӣ худ чӣ аст, чӣ гуна одат аст ва кадом оқибатҳоро метавонад пайи худ биёрад? тамокушӣ як вобастагӣ ва оянда як бемории вазине мебошад, ки на танҳо роҳи шуш ва балки тамоми организми узвҳои инсон баъди истеъмоли якчанд муддати кӯтоҳ ба ҳар гуна бемориҳо оварда мерасонад, ки ин ҳам бошадам чӣ хеле ки гуфта шудем, аввалин дараҷа ин аз синну солҳои хурдӣ сар мешавад. ин як одатие, ки ба як одам таъссуб карда, як одам ба ин роҳ дохил мешавад, ё аз ҳисоби дар оила ё дар ягон рӯзгор ягон душворӣ бошад. агар ба фикр мекунанд, ки масалан агар ман ҳамин сигора кашам, як ҳолати оромӣ, як ҳолати оромбахшӣ таъсир карда таъсирнок мерасонад ва ман оянда ҳаракат мекунам, ки ҳамин душвориҳои дар ҳаёта таъсираша нафаҳмам гуфта ҳаракат мекунанд, ки ба ин роҳ дароянд. чӣ қадр ки тезтар агар ба ин роҳ даст зананд, вобастагӣ тезтар пайдо мекунанд. лекин агар заноне ки бошанд, духтарбачаҳо бошанд, агар онҳо назар ба писарбачаҳо тезтар ба ин вобастагӣ пайдо мекунанд, ки инам чӣ хеле ки медонем оянда духтарбачаҳо мисол модар мешаванд, ки инам ҳам оянда ба узви занона ва оянда ба фарзанде ки ба дунё мебаранд бисёр таъсири калон мерасонад. аз ҳамин сабаб инҳо бисёрӣ ба маркази мо омада муроҷиат мекунанд, ки сабабаш чӣ бошад. ман бисёраша мепурсам, сабабаш ба як кас таъссуб мекунанд. бо таъссуб мекунанд ва ҳамин даври ёшӣ алка мебинӣ, ки дар овозашон овоз дигаргун шуда, овозаша мебинӣ, ки рангу рӯ дигаргун мешавад. мебинӣ агар сулфаҳо пайдо мешаванд, мана бо мутахассисон дар ин соҳа гап мезананд, агар ини соҳаи наркология дегмонага инҳо
تستر وابسته کرده در ماینه سر یک نقطه یک جای پیدا میشد که همون وابستگی این همین تماکو در ماینه سر وجود میبرد که این باید که در یک مدت کوتاه یک چند مرتبه مثلا در یک روز اگر 3-4 مرتبه شد که آهسته رفته همین هم مقدارش هم زیاد شوی زهرالودی ارگانیسم هم مقدارش باید که زیاد کند از همین سبب در چقدر پیش اگر استعمال کردن سر کند اگر بیشتر وابستگی پیدا میکند و بیشتر به هر گونه بیماری‌های وزن آورده میرساند که عاقبت هم چقدر که میدانیم به وفات آورده میرساند. این یک بسیاری کسالای سرطانی شوش میباشد. این هم باشد اگر بیماری‌های رگ و خونگرد و دیلها همه عضوها به این زهرا چک من میدانم که در ترکیبی تماکو زیاد از 4000 ماده های شیمیایی میباشند که این به ارگانیسم انسان بسیار ضرر میشود که از اینش یا 40 یا 20 موادهایی که در ترکیبی تماکو میباشد این هم بسیار ضررناکش از همه درجه ناکش زیاد میباشد. تشکر زیاد. وقتی که به دکتران مراجعت میکنند چگونه شما معین میکنید مثلا سوفه دور و دراز یا اینکه از رنگور چگونه معین کرده میشه؟ اونها به شما مراجعت میکنه یا خودتان علاقه میفهمید و علاقه به متخصصان دیگر روانه میسازید؟ سیگارکشی این یکی عادت‌های بد میباشد. عادت‌های بد میباشد که هنگامی که جوانو استعمال کردن همین چیزا علاقه وابستگی به وجود همین جوانو پیدا میشود. دیگر مثال همون چیزا نمیکشم گفته نمیتونن. وقتی که به نزد ما مراجعت میکنن به نزد ما میبینن علامت‌های اساسیش سلفه میباشد. بسیارتر سلفه میکند هم سلفه‌اش میفهمیم. تیز به بیماری‌های راه‌های نفس گرفتار میشود. خیلی که از در بالا گفتن ضرر سیگار نه تنها به مثال راه‌های نفس به تارهای عصب به بیماری‌های онкология آورده میرساند به بیماری‌های دل و رگ‌ها آورده میرساند. از همین سبب می‌خواستیم که بروقتر از همین چیز دست کشند یا عموماً به همین چیز راه ندهند. یک بار برای کشیدن همین چیز راه ندهند. یک بار که کشیدن و چیز وابستگی پیدا میکند دیگر نمیتونن سونی پرتافت این چیز را. برای همین حرکت کنند جوانو که همین چیز به از همین چیز خودشون دور گیرند. و همزمان ما درباره کارهای ترغیبات تشویقی و معلوماتی از آغاز برنامه گفتیم و مرکزهای تشکیلی تغذیه حیاتی سالم در شهر و ناحیه‌های ولایت سوق به فیرم در این سمت نه تنها در روزهای معین شده بلکه همه روزه نیست میتوانید فعالیت برید. مرکز تشکیلی تغذیه حیاتی سالم 18 ناحیه اگر همین شهرها باشد در هر یک ناحیه و نقطه‌های اساسی تشکیل تغذیه حیاتی سالم در دوش آنها واگذار کرده شده است که آیدی نه تنها تماکو کشی اون نامطلوب چیزایی که هستند پیشبری، کاربری، صحبت، سمینارها و تشویقات آید خصوصا از سن 16 تا 20 ساله برای که اونا شوقمند، هوسمند همین چیز به در داده میشن. کلان سالا که عادت کردو یاد گرفتو این یک طرف مسئله. دوم طرف مسئله همین است که کاربری تشکیلی تغذیه حیاتی سالم البته با دستور دهی، با صحبت ها، با سمینار ها، رفته در مکتب ها، در کالج ها، در دانشکده ها درس و سمینار ها گذرانده اویدی ضرر بودن همین چیز مواد ها. یعنی اگر تماکو کشی گوییم اگر تماکو کشی خصوصا حاضر جوانایی که همه 17 ساله 18 ساله عادت کردن این حاضر یک ذوقانه یعنی که یک این چیز اینه من حاضر میکشم یک روز دو روز میپتم سونی بعد هیچ گام نه. اگر با وارد شدن همین نیکتین به ارگانیسم انسان که وارد شد و علاقه آشنا شد وابستگی میشد که از وی یعنی برآمدن و دوری جستن سونی وضع میشد. البته برای همین هم بسیارتر ما درباره همین جوانان خواهش میکنیم و خواهشمندیم و هم قدر دستگاه‌های چند قدم من مواد ها برآورده که اویده همین گیرند خوانند میرن کار بری میکنن با بزم این اون دکتران اویلوی
ҳамроҳи мо рафта истода гашту гузор када истода дар бораи оиди ҳамин бемориҳою ҳамин номатлуб яъне тамокукашӣ зарар меорад. тамоку ин чизи ба мо ин хос не яъне бегона ва ба кадом чизҳо оварда мерасонад. тамоку ҳусни инсона мегирад, қуввати инсона мегирад, нооромӣ мегирад. тамоку аста аста яъне ки 1 сол 2 сол 5 сол мегирад дар рафташ. яъне йигити хушрӯ буд, чихел студент буд, яъне ки дар вақти 5 сол ҳамин одат кардан, яъне сигор кашидан, овозо хаста мешавад. яъне ки таъсири никотин алака галасҳои связкаҳо худи таъсирша мерасонад дастгоҳи овози организми инсон. организм. ҳоли аста аста яъне ки дар вақте ки бо дигар гриппу дигар касалиҳо мешавад, иммунитет паст мешавад, бо дигар чизҳоям кашола мекунад худаш каде. яъне ки нуқсондор мешавад. агар нуқсондори чизе нуқсондори мисол кори дил, заниши дил, тапиш, ин анами хел оста оста пайдо мешавад. умуман барои чӣ ман ин ҷавонон назар бигирифтам ки агар аз синни 16 сола то ҳамин умуман ина одат накардан дакоишка не агар сар кардагӣ бошанд ҳамин тарзи ҳаёта вайрон кардагӣ бошанд, агар хуб мешуд ки пештар пешакӣ гирифта истода ҳамин кора яъне ки ҳамин одата партоянд. баъд аз он яъне ки дар синни 24 солагӣ яъне ки хонадор мешаванд, ино балоғат ба ки мерасанд. албатта дар вақти хонадор шудан, дар вақте ҳама орзу мекунад ки дар хонаш меҳмони нав яъне фарзанди хубу солим, солиҳами солими хонаш биёд, орзуҳои ширинаша оиланда ҳамона хурсандиша бинад, солимигиша бинад. сад афсӯс ки баъд аз он ки дар ҳамин чизҳое ки номатлуб одат мекунанд ҷавонҳою худашон бехабар мемонанду вақт мегузараду 5 сол 6 сол гузаштан баъд яъне ки агар дунё ва кӯдак бо ягон нуқсон биёд, агар ин тамоман акун ҳамон оила ва ҳам ғамгинию ҳам андӯҳу ҳамина донанд ки ояндаи ҳамин безарар намемонад. ояндаи ҳамин хавфаш аст. барои ҳаминам тамоми Тоҷикистон ба маҳдуд карданд. яъне дар ҷойҳои асосӣ сигоркаш яъне нуқтаҳои ҷои махсус карданд ки ҳамунҷо рафта кашанд. он одамое ки мекашанду ҳамон ба одат кардагиҳо. тамоку хеле ки гуфтанд мутахассисо ин 400 намуди ки хими элементҳое ки ҳай ва албатта таъсир оварда мерасонад ва безурётӣ оварданашон мумкин. яке аз асосии сабабҳо шуда метавонад. барои ҳамин эҳтиёт шудан дар кор. барои ҳамин албатта хуб мешуд ки мо гуфта тонем мо ҳамин қадar ҳаракат кардосем. семинару оиду пеши ҳамин пешгирии ҳамин бемориҳо ҳамин қадar мутахассисо вақти худошон дариқ надошта омада ҳамин қадar маслиҳатҳои хуб медиҳанд. албатта хуб мешуд ки ҳамин ҷавоноам ҳамина агар гирану албатта хуб мешуд аз ҳамин одатҳои номатлуби худа дур мешуданд, мебаромаданд. мо бобати зарари тамоку метавонем соатҳо сухан кунем, лекин имрӯз ва ин лаҳза мо мехостем ки аллакай як корҳои амалиро ба сомон расонем. аз волидайн оғоз кунем. ба фикри шумо чӣ кор кунем? масалан вақте ки аз 16 сол то 20 сол гуфтан, аксарият мо медонем ки давраи гузариш мегӯянд. аксарияти волидайнҳо ба феъл рафтори фарзандонашон на он қадар эътибори ҷиддӣ медиҳанд ва ҳама ин чизро ба давраи гузариш мепартоянд. онҳо бояд ки аз назар гузаронанд кистаҳояшонро ё ин ки фарзандонашон ба назди худхона ақлан бӯи онро фарқ кунанд. аз ҳамин чиз метавонем ки фарзандони хешро мо эми нигоҳ дорем, новобаста аз он бигӯем ки вай давраи гузариш аст ё давраи гузариш нест. ин чиз бояд ки новобаста аз давраи гузариш ба эътидол оварда шавад, чунки ин одати бад аст. ҳар як падар модар оянда хоҳад ки як насл набираю авира бинуду ҳамаш насли солим бошаду бо як ҳамин фикри ман ба ҳамин тамокукашӣ мисол ё маҳсулоти спирту ягон маводи мухаддир агар истеъмол ман ҳамин фикр мекунам ҳамин бисёре вақт аз бекорӣ ва бисёре вақт бемасъулияти падар модарон ба даст мезанад. чунки медонем ки
بسیارتر اویله اگر پدر مادر خودشون برای فرزند خودشون یک نمونه شوند خودشون همین کارهای نبیند فرزندشون اگر با فکر من همین یک تأثیری مشبی برای فرزندشون میشد و البته چقدر که شما من در بالا بازار گفتید کدام همون مقداری که برای درس خوندن یا برای کار باشه اگر پدر مادر همون مقداری که مبلغ میتین کدام راه ببرفتش اگر با وی کنترل خودشون گیرن با کیش خیز میکنند کدام فرزندو که میرند یا میبیاد یا به وقت میبیاد یا کدام حالت که میبیاد کنی ببینن که کورتای بوی همون سیگار هست کنی میبینن که من چقدر گفتیم که سلفه پیدا شدن دندان ها رنگی روی زرد میشه دندان ها سیاهی پیدا میکرد سوبی نیکوتین میشه چون یک کمین دوزی بلنده دندان رو دهان میگیرد اصلا به همین هم به اعتبار پدر مادران بهتری برای ملت ما پیدا میشه مقصدی از جهتی تندرستی به جهتی تربیوی گذشتنی مخصوصا همین مسئله تماکوکشی از آن عبارت است که این دو راه دارد هم راهی روانی خیلی میگویم به اصطلاح پسیکولوژی و هم راهی طبی علاقه پس از آن که این چیز وابستگی پیدا کرد و به عاقبت و آرزه ها آورده رسوند تا آن به فکرم راهی روانی و تربیت درستی نورسان در جای اول می ایستد. در اویلهایی که سیگار میکشند پدر، بابا، اکاها، امکها این از خورده یعنی میبیند عادت میکند و دیدن همین اون آدمایی که یعنی من گفتنی که اون اویلهایی که سیگار میکشند باباهای و خش و تباره امکهای بسیارتر یعنی جلب میکند و مایل همونه یعنی 14 سالگی اگر 17 14 سالگی علاقه حرکت میکنه که ابا همین مازش فهمم چی گفته خوب میشد که اگر همون سیگار کشو یعنی آدمایی که سیگارت میکشند اویلاشون به خانهشون به خوب میشد که اگر همین میپرتافتن که الله نور اگر اون آدمایی که نمیتونن اقل درباره زیان همین خودشون اویدی نیوره ها و فرزندا گویند که من همین قدم سال سابقه همین سیگار کشی دارم و من همین خیلی بودم تا همین درجه اومدم رسیدم در وقت اویلوی که سیگار میکشن خانه هواش تازه نی هوا که خانه تازه نی و خواهد نخواهد آدمایی که های دورن خانهش بیملا سیگارت میکشد و دورن خانه کلی نو هایان نیوره ها هایان نیوره های 2 ساله های 3 ساله های ضعیف های حامله دار های انا کن ضرری همین تماکی اون کس میکشد با این آدمی کشنده اگر گوییم که 0.5 0.7 مقدار اگر خودش به زیان رساند اون آدمی که در عائله زندگی میکنه با هم طبق و همون در عائله همراه زندگی میکنن 99 صفت 93% زیان به همون اویله همون اویلشون که اونان که نمیکشن چون وای ضرور شویش تیز عادت کردگی نظر یعنی ارگانیسم سالم 2 ساله 3 ساله کودکای علاقه و ضرور نشد یعنی وای هم وابستگی همین به همون اویلو میدارد برای همین هم تشکل طرز حیات سالم در بر میگیرد از نفس گیری تا نفس بروری یعنی یکون این همین به میبیاد که این بسیار چقور هر یک در اویله قدمی که میمونیم این طرز حیات سالم سخن گفتن یعنی آداب دادن معاشرت کردن هم تو صحبت کرده فهموندن چای خوردن دست شستن گیگین شخصی همین تشکل طرز حیات سالم وابسته من چخیل دست میشم چخیل کار میبرم فرزند من نیوری من میبیند از همون سر میشد یعنی کوچه و میبرود کوچه برومدن بعد البته بچه های 14 ساله 15 ساله اینا اون بچه های جوانان همون دور گذری شد دور این پخته رسیدن است که هر یک تاش اویلش گپ میزند صحبت میکند میگوید برای همین خوب میشد که اگر هر یک کس در اویله نمونوی باشد و حرکت های نمونوی کند و البته نقص یعنی که اویله سالمی خودشون با اگر حرکت کنن و چند قدر تانن برای تربیت نسل نورس و آینده ملت ما که ما جدا ملت های کهنیم ما با حالا در عصر 10 سینای بزرگ در آیید تشکل طرز حیات سالم همین بیگانه های همشه گفته گذشته دستور داده بودن تماکو کشی
ба ҳама узвҳо зарар меовард. Ин чихеле ки гуфтан, ин узвҳои роҳи хунгард, узвҳои системаи нафаскашӣ масъулияти одама паст мекунад ва торҳои асаб таъсири манфии худро мерасонад. Масалан, гирим агар узвҳои роҳи нафасро ба ҳар хел бемориҳо оварда мерасонад. Ин бемориҳои бронхити музмин, бронхити музмини бандкунанда, бронхити облитерири ки роҳи нафаса умуман сахт мекунад ва мушкилӣ ба нафас кашидан оварда мерасонад, ба эмфиземаи шушҳо, ба астма бронхиалӣ, саратони ҳама узвҳо оварда мерасонад. Агар стажи тамокукашӣ бисёртар аз 15-20 сол бошад, ба бемории бандкунандаи роҳи нафас оварда мерасонад. Зиёда аз 20-25 сол бошад, ба оризаҳои ин беморӣ дида мешавад. Акун аломатҳои бронхити музмини бандкунанда ин сулфа мебошад, сулфаи хушк, сулфаи балғамдор, нафастангӣ яъне одишка дида мешавад. Дард дар қафаси сина, бемадорӣ, беқувватӣ, камиштагӣ, дарди сар, камхобӣ дида мешавад. шумо бо шӯъбаи онҳо ҳамкорӣ доред. Аввал ба шумо муроҷиат мекунанд ки барои ба шумо муроҷиат мекунанд ин гуна бемориҳо? бисёри падармодаро агар барвақттар донанд ки фарзандашон тамокука шудагӣ бошанд, агар якуми дараҷа ваҳо барои табиба муроҷиат намекунанд, ваҳо якуми дараҷа психолог мекунанд. Психолог мебинанд ки ки ҳамон шӯъбаҳои фармондиҳӣ барои падармодаро инимо мо мегӯем ки мо махфӣ муроҷиат кунтон. Агар дидитон ки лекин ки афсӯс ки бисёр вақт аллакай дер мешавад ки ягон аллакай мана чиха ки маълума гуфтанд бемориҳои шуш ва аллакай асажиноҳо ва як бемориҳои вазнин ки дига шудагӣ ки ҳаст муроҷиат мекунанд ки аллакай чиха ки медонем чиханда ки пештар агар муроҷиат кунанд, агар ҳам каммахраҷ, ҳам фоидаовар ва ҳам тез муолиҷашаванда мебошад. Чиха ки стадияҳои пешаш бошад, чиха чанд стадия ҳаст. Ман ҳозир гуфта намонад аз фурсат истифода бурда ҳозир мо дар бораи тамоку гуфтаосем. Ҳозир дар мобайни насли наврас электронни сигаретаам дар назар мерасад ки ногуфта наман ҳозир мо тамоку мегӯем, лекин дар таркиби сигаретаи электронӣ чиха ки медонам ҳама вақт дар дасти ҳамон тамокукаш мебошад ва вая бисёртар истеъмол мекунад, балки ҳама вақт таки дасташанда ҳаст ва истеъмол мекунад. Табоку бошад ки вая то мегирад, то як гирифта, то як кашида, то як даргода мекаши мепарад, то як муддат мумкин истеъмол накунем. 15-20 ё як сол ё гузар. Лекин электронни сигаретаҳое мегиранд ва бисёртар истеъмол мекунанд. Ва ин ҳам чиха ки ман медонам дар бисёри вақт мегӯям ки не ман тамоку истеъмол накардосам, ман заҳрро мисол никотин ё дар таркиби электронни сигарет нест. Барои ман заҳролуд нашудааст ки мне ин зиёнаш нест мегӯяд. Ин хато. Дар таркиби электронни сигаретаҳо ҳамин хел металлҳои вазнин ҳастанд ки ина бошанд кобальт, цинк, алюминий ки инҳо чиха ки медонем металлҳои вазнин барои шуш тез рафтӣ шуда ва ҳо мешунанд. Чиха ки медонем ки металл ин як чизи вазнин месад ва ин ба касалии саратон тезтар од мерасонад назар ба табак. Инҳо фикр мекунанд ки не ин як роҳи халосӣ бошад, фикр мекунанд ин хато. ҷиҳати муолиҷа чӣ гуна сурат мегирад дар шӯъбаи шумо? муолиҷаи ин гуна бемориҳо дуру дароз мешавад ё ин ки аллакай агар ба таври музмин табдил ёбанд ҳар бор бояд ки муолиҷа гиранд? Агар бронхити музмин бошад, як сол ба ақаллан 2 маротиба 6 моҳ 5 моҳ ба бояд омада ташхис гузаштанашон дар кор. Агар бистарӣ бошад, агар мо ба беморӣ нигоҳ карда табобатҳои зидди бактериалӣ антибиотикҳо таъин карда мешавад, зидди вирусӣ, дорувориҳои адхаркӯшӣ яъне балғам тунуккунанда, дорувориҳои зидди аллергикӣ, агар аллергический реакция бошад, агар ҳамаҳо таъин карда мешавад ва вобаста ба симптоматикаи беморӣ. аксарият ба шумо муроҷиат мекунанд ки дар беморхона бистарӣ мешаванд, ки мехоҳанд ки ҳамон дорухатарро навишта диҳед, дар хона муолиҷа мегиранд. Аслан инчунин мумкин аст? Муолиҷа мешавад, табобат мегиранд дар шароити хона? Вобаста ба вазни ҳолат, ба клиникаи худи беморӣ, ба худи бемор нигоҳ карда. Масалан, агар тасбдор бошад, сулфа ҷудо бисёр бошад, мумкин не, чунки вай хатарнок ба дигар одамҳоям шуданаш мумкин. Агар сабук бошад, сатуратсия агар чен када истода баланд бошад, хонава дар назорати табиби минтақавӣ тавсия карда доданам мумкин. дар ҳақиқат сигаркашӣ ба организм зарари калон дорад. ҳангоме ки мисол мо ба қайд мегирем бемора
агар ҳолаташ ба нигоҳ мекунем моям ҳолати бемор ба нигоҳ кара агар мисол ҳолаташ вазнин бошад роҳхат дода ба беморхона мефирсонем не агар ҳолаташ сабуктар бошад корҳои фаҳмондидиҳӣ мекунем зарараша мефаҳмонем ҳамон чиза корҳои фаҳмондидиҳӣ карда зарараша фаҳмонда ба қайд мегирем ҳангоме ки вай мисол суҳбатҳои моя гӯш кард саломатиш тезтар барқарор шуда мегирад агар вақте ки мисол гапа гӯш накарду бо давом дод ҳамон чиза саломатиш бадтар шуда мегирад чӣ хеле ки ҳозир муаллим гуфтанд дар таркиби сигор то 7000 намуди моддаҳои кимиёвӣ вуҷуд доштааст то 7000 ин ҳар як элементи кимиёвӣ ҳар якташ ба мисол ба роҳҳои нафас ба торҳои асаб зарари ҷиддӣ зарари моддиша расонда метавонад мана ҳозир чӣ хеле ки муаллим гуфтанд дар ҳақиқат аввал падару модаро ин корба ин роли асосии падару модар мебозад дар оила вақте ки мисол ҳамон падараш ё ки бобояш сигор мекашад бояд аз ҳамон узви оила дуртар бошад аз узви оила дуртар рафта ҳамон чиза кашида накор чунки дуде ки мисол ин одами кашанда мисол ҳамна мекашаду дуда сар медиҳад зарараш бисёртар одаме ки ҳамон чиза бӯ мекашаду бо ҳамон ҷавонова ҳисси вобастагӣ ба вуҷуд меорад барои ҳамин ман гуфтане ки ин на танҳо падару модаро балки бояд дар мактабҳо дар донишгоҳҳо корҳои фаҳмондадиҳӣ бисёртар бо вай ҷавоно кор кардан дар кор ки бештар донанд зарари ҳамин чиза организмро чӣ хел зарар мерасонад мисол молиявишонро чӣ хел зарар мерасонад ҳамаша бояд донад корҳои фаҳмондадиҳӣ бисёртар кардану дар кор дар мактабҳо дар донишгоҳҳо ва чӣ хеле гуфтем ҳамон нафароне ки дудашро бӯй мекашанд онҳо низ метавонанд вобастагӣ пайдо кунанд ин оянда ба ин роҳ агар мисол истеъмол накунам лекин ин ки чунки никотин ба организм даромад албатта ин барои хеле касалиҳои роҳи шушу ба дигарҳо оварда мерасанд ба фавт оварда мерасанд ва онҳоям боварӣ медонанд ки агар ҳам бӯяш агар адот пайдо кунад ва ям кишанашон барои сигарокаш тамокаш кишанашон албатта мумкин ташаккури зиёд анакнун роҳҳои аз ин одат баровардани нафарони тамокукаш дар ҳамин бобат суҳбатро идома медиҳем чунки мо аллакай пешгириашро гуфтем дар бораи пешгирӣ дар бораи ба кадом бемориҳо ва оризаҳо ва оқибатҳои нохуш оварда расониданаш ҳам гуфтем ва чандин маротиба ин таъкид мегардад ҳам дар барномаҳои телевизионӣ чӣ хеле ки гуфтем ҳам дар шабакаҳои иҷтимоӣ ки бештар одамон айни замон аз он истифода мебаранд дар дасти ҳама телефонҳои мобилии муосир ҳаст ки тавассути интернет ба тамоми шабакаҳо дастрасӣ пайдо карда метавонанд иттилоъ мегиранд лекин ба ҳар ҳол боз ҳам шумораи тамокашон зиёд мешавад ва дигар бемориҳое ки новобаста аз он ки мо беист дар бораи ин ба аҳолӣ маълумот медиҳем анакун чӣ гуна метавонем ки мо онҳоро аз ин роҳ барорем барои аз ин роҳ баровардани ҳар як бемор гӯем мо хато намекунем тамокукашро албатта мушкилиҳои зиёд пеши роҳ меистад лекин ба ҳар ҳол мо бояд ки падару модар аҳли оила ба фикрам дастаҷамъона бар зидди ин мубориза барем падар модар оила якумин дараҷа ва баъд ҳамон одаме ки ҳамон сигор мекашад ки якум бор ҳамон пачкая харида гирифта сигарет мекашад як бор назар кунад ки пачка чӣ хеле расм кашидагӣ ҳамон барои расми кашидагиш бинад ки ҳамон ҳолати ман медонам ҳолати шушҳо чӣ хел ҳолат кашидагӣ ҳар гуна мисол дигар узвҳоям кашидагӣ яъне ки аз иродаи худи инсон ҳам вобастагӣ калон дорад аз ҷиҳати равонӣ бинобар ҳамин бинандаҳои азиз ҳар сухане ки инҷо мутахассисон мегӯянд аз таҷрибаи хеш мегӯянд чунки чандин солҳо аст ки онҳо дар ин самт кору фаъолият мебаранд чандин ҳазор нафар тамокукашонро дидаанд табобат кардаанд ва мутаассифона оқибатҳои нохуши ин бемориҳоро ҳам диданд ва ин чизро барои шумо тавсия дода истоданд ки ин чиз пешгирӣ шаванда аст дар ҳолати тамокукашӣ чунин амалро ба ҷо овардан лозим нест ин чизро ҳис кардан дидан ё ин ки оқибатҳои бемориро аз сари худ гузарондан тамоман лозим нест мана инҷо мутахассисон табибон гуфта истоданд ки чӣ қадар азобҳои мушкилиҳои зиёд мекашад
ҳар як беморӣ ки ба онҳо муроҷиат мекунад ва мумкин аст ки аллакай як оризаи оварда расондааст ки муолиҷаи он ҳам нест. Ҳамин хел ҳам мешавад мутаассифона. البته تا فافت اوده میرساند این بسیار کسلوی وزین میباشد برای همین سری وقت اگر دست کشانگر بسیار ناز میشود ویدی بیماری آورده رسوندن تماکو گپ زنیم در وقت طولانی عادت میکنند میکشند سیگارا یعنی به کسلی سرطان کدام نمودهای سرطانی آورده میرساند یعنی بیماری سرطان لب آواز شوش البته این یکمین درجه پیش میایستد شوش برای ما این یک ارگان از همه اساس‌ترین انسان است هر یک انسان اگر همین تشکل طرز حیات سالمش از همین آغاز حیاتش ماند اگر 100 سال عمر دیدن این هیچ چیز تن صحت در قدرش نمیرسه انسان ها من که هر روز میبینم بیماره دل من ریش میشه мо барномаро идома мебахшем бо бахши тавсияҳо ва пешниҳодҳои мутахассисони табибон. Марҳамат. Боз дар охири барнома чӣ гуна тавсияҳо дода метавонед, чӣ гуна маслиҳатҳо ки мумкин аст ягоне аз онҳо замонавӣ бошад, ягон усули нав бошад. به هر گونه زهرودشوی ارگانیسم راه ندیان که من چیزی که معلوم گفتن این سلامتی از همه یک چیزی قیمت‌ترین میباشد که همین حرکت کنید اون که از این دوره یوشی ارگانیسم خود را زهرولود نکنید و حرکت کنید که چیزی معلوم گفتن تو 100 سال اون بینید چیزی که من میدونم که ارگانیسم انسان پیشتر ما میدونم نه تنها 100 سال زیاده 100 سال هم زندگانی میکردگی همون در واندم همین خیلی گپ و کارها بودگی میسولو لیکن با آدمای پیشتر همین ها میدونستن که همین як заҳрулчӣ ҳам як чизи номатлуб як чизи зараровар ҳамин даст мекушоданд умршон дароз буд ва ман чиқи гуфтам тарзи солим варзиш ҳамои пешгирану ва оянда ҳаракат кунанди оянда аз худашон насли солиму миллати нағзро барпо карда оили нағз оили пешрафта барпо карда шуда оянда фарзандои нағза ба дунё оварда тарбия карда ҳаракат кунанд ки урӯзависи фарзандошон ҳамашон бинанд баъди ҷавоб додани беморон ба ҳар якташон тавсия медиҳем ки тарзи ҳаёти солим накашидани тамоку сигор ва дигар маводҳои зараровар ба организм роҳ надиҳанд аз насли солим ҷомеаи солим ба вуҷуд меояд хуб мешуд ки аз ҳамин чиз барвақттар даст кашаду ҳеҷ гоҳ ба ин чиз роҳ надиҳанд ман ба бинандагони азиз ҳамеша тани сиҳат ба ягон хел беморӣ гирифтор нашаванд ташаккули тарзи ҳаёти солим риоя кунанд. саломат бошед. ба ҳар як маслиҳат тавсияҳои шумо ба фикрам ҳар як сухан аст ки он қадру қимат дорад ва онро ба ҳеҷ як пул ё ин ки ганҷ харида намешавад гуфтанд бузургон ва то охири умри инсонӣ ба фикрам ин чиз боқӣ мемонад. бинобар ҳамин он чизе ки имрӯз мутахассисон ройгон тавассути токшои табиби оилавии ман барои шумо аҳли хонавадатон гуфтаанд онро қабул мекунед. мумкин аст худи фарзандони шумо моро тамошо накарда истодан лекин шумо тамошо доред. мумкин аст баръакс худи нафароне ки тамоку мекашанд моро тамошо карда истоданд вале каме худро ба нофаҳмӣ мезананд. ин ҳолатҳо бисёр ва бисёр ҳам шудааст лекин барои чӣ мо инро гуфтем ба ҳар ҳол бояд ки ин чиз дар майнаи шумо сабт шавад ки оқибати нохуш аз ин одати шумо ҳатман шуморо интизор аст. бинандагони гиромӣ имрӯз мо дар бораи яке аз масъалаҳои муҳими ҷомеаи муосир мубориза бар зидди тамокукашӣ суҳбат намудем. тамокукашӣ на танҳо ба саломатии инсон балки ба оила ҷомеа ва ояндаи миллат низ таъсири манфӣ мерасонад. дар ин бора якчанд маротиба мутахассисони мо таъкид карданд. ҳар як сигаре ки инсон рад мекунад як қадам ба сӯи зиндагии солим ва умри дароз мебошад. мумкин аст аз ҳамин рӯз эътиборан шумо аз ҳамин чиз оғоз мекунед, яъне аз кам кардани шумораи сигарҳоятон. рӯзи умуми ҷаҳонии мубориза бар зидди тамокукашӣ моро водор месозад ки нисбат ба саломатии худ ва атрофиён масъулияти бештар эҳсос намоем. хусусан ҷавонон бояд донанд ки зиндагии фаъол, машғул шудан бо варзиш, ғизои дуруст ва муҳити солим беҳтарин роҳи муҳофизат аз одатҳои зараровар аст. агар шумо ё наздиконатон мехоҳед тамокукаширо тарк намоед, аз муроҷиат ба табибон ва мутахассисон пеш аз ҳама ҳарос надошта бошед. бо ирода, дастгирии оила ва кӯмаки тиббӣ метавонед ин одатро паси
سر کنید. بینندگان گرامی، با شما با تاک شوی طبیبی اولیوی من و راوی این برنامه نسیمی عبدالله‌زاده برای تهیه برنامه با مرکز تشکل تغذیه حیاتی سالم در ولایت سو عرض سپاس بیان میکنیم. باقی سلامتی خود و نزدیکان خویش را دائما احتیاط نمایید. تا دیدار دیگر در تاک شوی طبیبی اولیوی من همیشه سلامت باشید.